Чиай ёди ту фақат да даҳану меочад ай қафу шақурат дар бадам зада ёхи нофамии ту бич бовар намекунӣ ки бе ту мадаи дунё ҳич гап шабине бо арӯс дори ту бисёр арӯсам бисёр бошад чӣ ба намешама ҷудо чӣ ба зур мезанам ки қатид монам як ҷо вақте ки дошта бошам ман арӯси бисёр беақлак мефаҳми мара бисёри орзу дора ки қатима як ҷо мона мара метонам ранги дига бачаҳо фиреб када қапмай қафот арӯси бисёр задаги мастам ба ёди ту ҳастам мадорам гиря ту боша рақс ка и одати шумоай одати ҳама духтароай чӣ қае ишқа нишон доди фикрш да болоай чашмакои баъзе бада салам да ёдам мемона нести да барам бовар ки ман мешам девона танҳо ба як мақсад дар ин дунё дорам зиндагӣ ситора оварда натонистам неки тера мададашам бесити кадам ситора беақлаки элан гуфта бисёри тера медонам медонӣ ки бисёриш да қисса ишқи мозорай духтаро меган элан ту лучши ман бачаҳо бошам меган гап нестай братан любоша қапида метонам ба ними суханам неки мада ту дар кори ту мада мешизанам 300 контакт дар агент онлайн айпавичирам наметовада назар танҳо ту дар кори ман менависам ҷавоб метам шона ели ту олина навишта сета ҷавоб мегирӣ бо ношигрӣ мекунӣ ҳемон ту руд сафед ай пишти те аҷина элан хондак реп задани бити дил чакидани ашк ҳатто ба офтоб мекунама тера рашк чашмакои баъзе бада салом да ёдам мемона нести да барам бовар ки ман мешам девона танҳо ба як мақсад дар ин дунё дорам зиндагӣ чашмакои баъзе бада салом да ёдам мемона нести да барам бовар ки ман мешам девона танҳо ба як мақсад дар ин дунё дорам зиндагӣ чаро эй ҷони ширин ту мара намефаҳмӣ